Дуруд бинандаи азизи шабакаи варзиш, ҳафтаи наватон ба хайр бошад. Хуш омадед ба нашри навбатии барномаи иттилоотии ҳафтаи варзиш. Имрӯз чун ҳамешагӣ ман Фаридун Сафарзода шуморо аз рӯйдодҳои муҳими ҳафтаи варзиши кишвар огаҳ мекунам. Пас биёед сараввал ба сархати хабарҳо мутаваҷҷеҳ мешавему пас он барномаро идома медиҳем. Гимнастикачиёни тоҷик бо дастовардҳои шоён аз мусобиқаи байналмилалӣ дар шаҳри Актаои Ҷумҳурии Қазоқистон ба ватан баргаштанд. Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон оид ба футзал миёни дастаҳои ҳаваскор соҳиби хешро пайдо намуд. Баргузории мусобиқаҳои варзишӣ бахшида ба 31-солагии истиқлолияти давлатӣ. Гӯштингирони наврасу ҷавон ба хотири дарёфти ҷоми устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон Аҳмад Юсупов дар шаҳри Кӯлоб ба ҳам омаданд. Шарҳи пурраи хабарҳо. Дар шаҳри Душанбе мусобиқаи футзал барои дарёфти ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон, ки бахшида ба рӯзи истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён дошт, анҷом ёфт. Дар ин мусобиқа 12 дастаи ҳаваскор барои қаҳрамонӣ миёни ҳамдигар талош варзиданд. Пас масири қаҳрамониро кадом даста тай карда тавонист, дар идома тамошо мекунем. Бахшида ба 31-умин солгарди истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон миёни дастаҳои ҳаваскор мусобиқаи футзал барои дарёфти ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ҳафтаи сипаришуда анҷом ёфт, ки мо ҳайати эҷодии барномаи ҳафтаи варзиш ин мусобиқаро пайгирӣ кардем. Дар ин мусобиқа 12 даста ширкат карданд, ки дар марҳилаи муқаддамотӣ ба се гурӯҳ тақсим шуданд. Дар марҳилаи аввал дастаҳо аз рӯи системаи даврӣ дар як марҳила бозӣ карданд. Сипас 8 даста ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ роҳ ёфтанд. Дар марҳилаи плей-офф бошад, бозиҳо аз рӯи системаи олимпӣ сурат гирифт. Барои ба даст овардани нишони биринҷии мусобиқа дастаҳои Вавилон ва Соро компания ду бозии ҷолибу серголеро нишон доданд. Вақти асосии бозӣ ҳам мусовӣ 3-3 анҷом ёфту ғолибро аз рӯи зарбаҳои пеналти мушаххас карданд. Аз ҳисоби дуруст иҷро кардани зарбаҳои пеналти футзалбозони дастаи Соро нисбат ба дастаи Вавилон як сару гардан боло маҳорат нишон дода, ҳамин тавр бо ҳисоби 4-2 музаффарият ба даст оварда соҳиби нишони биринҷӣ шуданд. Масири қаҳрамониро то ба даври ниҳоӣ футзалбозони дастаҳои Орионбонк ва Рахштаксӣ тай карданд ва барои ба даст овардани нишони заррину ҷоми мусобиқа ба масофи ҳам омаданд. Дар ин вохӯрӣ ҳарчанд ҳама дастаи Рахштаксиро номзади асосии қаҳрамонӣ медонистанд, лек комилан он баръакс буду кормандони бонк бо ҳисоби бузурги 5-1 тавонистанд ғалаба ба даст биёранд ва ҷому нишонҳои заррини мусобиқаро соҳиб шаванд. Дар маросими пӯшидашавии мусобиқа меҳмонони фахрӣ Дилшод Ҷӯразода, Шӯҳрат Исматуллоев ва Бахтовар Меликов ширкат варзиданд. Аз рӯи натиҷагирии мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон Сироҷиддин Ҳусейнов аз дастаи Орионбонк беҳтарин дарвозабон дониста шуд. Ибод Назиров аз ҳайати ин тим беҳтарин нишонзани мусобиқа гардид. Беҳтарин бозигари даври ниҳоӣ дар ҳайати тими Рахштаксӣ Орзу Додхудоев эътироф шуд. Дастаи Соро соҳиби нишонҳои биринҷии мусобиқа шуду нишонҳои нуқра насиби дастаи Рахштаксӣ гардид. Ҷому нишонҳои тиллои мусобиқаро дастаи Орионбонк ба даст овард. Ин мусобиқа бениҳоят мусобиқаи вазнин буд, зеро ки бисёр дастаҳои сахт буданд, аз ҷумла дастаи Вавилон, ки мо онро дар нимфиналӣ буридем, ба давраи финал гузаштем. Дар финал бошад бо дастаи Рахштаксӣ, ки яке аз дастаҳое мебошад, ки давраҳои охир чемпиони футзали Тоҷикистон буданд. Мо онҳоро буридем. Давоми ҳафта бахшида ба ҷашни 31-солагии истиқлоли кишвари маҳбубамон Тоҷикистон як қатор чорабиниҳои дигари варзишӣ гузаронида шуданд. Махсусан марафони дучархасавории сайёҳӣ, ки дар он дучархасаворони хориҷӣ ҳам ширкат варзиданд, яке аз онҳо маҳсуб мешавад. 29 август аз субҳи барвақт дӯстдорони варзиши дучарха дар саҳни маҷмӯаи варзишии обӣ ва қасри тенниси шаҳри Душанбе бо омодагии ҷиддӣ гирд омада омодаи шурӯи мусобиқа буданд. Дар миёни онҳо варзишгарони касбӣ, ҳаваскор, меҳмонони хориҷӣ ва ҳатто санъаткоронро низ дидан мумкин буд. Мусобиқаи мазкур ҳам ҷанбаи варзишӣ дошту ҳам сайёҳӣ, зеро марафони мазкур бо хатсайри Душанбе Турсунзода Душанбе сурат гирифт. Мусобиқа бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон ташкил ва гузаронида шуд. Бояд гуфт, ки дар ин шабу рӯзҳо дучархаронони Аморати Муттаҳидаи Араб ҳам дар шаҳри Душанбе қарор доранд ва дар ин чорабинӣ онҳо низ иштирок намуданд. Дучархасаворон ҳам тавассути шоҳроҳҳои Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Турсунзода масофаи 60 километрро тай намуданд. Дар ҷараёни сабқат варзишгарон аз боғот ва дигар зебоиҳои шафати роҳи мошингард боздид намуданд. Доир гардидани ин мусобиқа агар аз як ҷиҳат дар рушди варзиши дучархаронӣ саҳм гузорад, аз тарафи дигар дар тарғибу ташвиқи сайёҳати велосипедронӣ нақши муҳим дошт. Мусобиқаи дучархаронии сайёҳӣ дар доираи қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ташкил гардидааст. Ба иқрори масъулин, баъд аз чемпионати Осиё оид ба дучархаронӣ дар шоҳроҳ, таваҷҷӯҳи сайёҳони дучархасавор ба пойтахти Тоҷикистон ва дигар минтақаҳои кишвар бештар гардидааст. Чорабинии имрӯза мисли як чорабинии сайёҳӣ ба шумо рафта барои тарғибу ташвиқи варзиши велосипедронӣ ва бахши сайёҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардидааст. Дар фарҷом аз ҷониби Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба иштирокчиён диплом ва медалҳо супорида шуд. Ҳамчунин дар шаҳри Хоруғ ҳам мусобиқаи дучархаронӣ дар шоҳроҳ доир гардида истодааст. Акнун, бинандагони гиромӣ, ба мусобиқаи футболи хурд миёни наврасони кӯчаю маҳаллаҳои шаҳри Душанбе таваҷҷӯҳ мекунем, ки ҳоло ҷараён дорад ва даври ниҳоии он рӯзи 6 сентябр доир мегардад. Дар умум 60 даста барои ба даст овардани ҷоми шаҳри Душанбе мубориза бурда истоданд. Боиси хушнудист, ки ҳамасола зуд-зуд ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ оид ба дуруст ва самаранок истифода намудани майдончаҳои варзишӣ мусобиқаи варзишӣ оид ба футболи хурд байни наврасони кӯчаю маҳаллаҳои пойтахт доир карда мешавад. Барои дарёфти ҷоми шаҳри Душанбе бахшида ба 31-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки рӯзи 17 август оғоз гардида буд, беш аз 60 дастаи футбол миёни наврасони соли таваллудашон 2010-2011 аз кӯчаву маҳаллаҳо ва майдончаҳои навсохти назди биноҳои баландошёна ба ҳам омаданд. Ҳоло дастаҳо пас аз майдондориҳо то ба марҳилаи нимниҳоӣ расиданд ва барои роҳ ёфтан ба даври ниҳоӣ бозиҳо хеле ҷолибу диданӣ сурат гирифта истоданд. Мусобиқаи футболи хурд байни наврасони пойтахт барои дарёфти ҷоми шаҳри Душанбе дар майдончаҳои футболи хурди кӯчаи Камонгарони ноҳияи Сино ва Аҳмади Дониши ноҳияи Шоҳмансур доир гардида истоданд. Аз ҳамдигар ошно шаванд, яъне байни ҳамдигар дӯстию рақобат вай кунанд, дӯстӣ пайдо кунанд. Ва имрӯз мо шоҳиди бозиҳои якчорфинал будем, ки дар ин ҷо дастҳои пурқуввати, яъне ноҳияҳо роҳхат ёфт гирифта буданд ва яъне мубориза бурданд ва ғолибон ба қисми ниманиҳоӣ роҳхат ёфтанд. Ман фикр дорам, ки дар ин ҷо хеле хеле, яъне бачаҳои хуб, чеҳраҳои нав, ки мураббиёни мо, мураббиёни шаҳри Душанбе назорат бурда истоданд ва онҳо номнавис карда истоданд барои худ, ки дар оянда беҳтаринҳои онҳоро, яъне ба мактабҳои варзишӣ ҷалб кунанд. Ман фикр дорам, ки агар ин мусобиқа ҳамасола агар давом диҳад, яъне ҳамин иқдом, яъне боз ҳам хубтару нақстар агар шавад, ман фикр дорам, ки дар оянда аз ҳамин гӯшаи маҳаллое, ки дар дини пойтахт аст, аз ҳамин ҷо мо метавонем чеҳраҳои навро пайдо кунем ва онҳоро ба намуди футбол ҷалб кунем ва дар оянда ман фикр дорам, ки аз инҳо футболистҳои нағз мебароянд. Бояд гуфт, ки мусобиқаи мазкур дар доираи таҷлили сазовор аз ҷашни истиқлоли давлатӣ бо дастгирии шаҳрдори Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ташкил ва гузаронида шуда истодааст. Масъулин ҳам умед доранд, ки бо баргузории чунин мусобиқаҳо миёни насли наврас дар оянда чеҳраҳои нав падидор хоҳанд шуд. Аз мусобиқаи футболи хурд ҳамакнун меравем ба фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд ба истиқболи гимнастикачиёни тоҷик, ки аз мусобиқаи байналмилалӣ дар Қазоқистон бо дасти пур ба ватан баргаштанд. Шарҳи бештари мавзӯъ дар идома. Ҳафтаи гузашта дар шаҳри Актауи Ҷумҳурии Қазоқистон мусобиқаи байналхалқӣ оид ба гимнастикаи бадеӣ баргузор шуд. Дар ин чорабинии варзишӣ 4 нафар варзишгар, 1 довар ва 2 мураббӣ аз вилояти Суғд Ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ намуданд. Варзишгарони кишвари мо бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд ба ин мусобиқа сафарбар карда шуданд. Дастаи кишвари мо дар байни варзишгарони Федератсияи Русия, Қазоқистон, Узбекистон, Исроил ва Арманистон маҳорати хуб нишон дода, соҳиби 5 медали биринҷӣ шуданд. Ҳангоми бозгашт варзишгаронро дар шаҳри Хуҷанд роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр ва наздикону пайвандонашон гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Қобили зикр аст, ки давоми солҳои охир намуди гимнастикаи бадеӣ дар қаламрави кишвар дар марҳилаи нави инкишоф буда, насли наврас ба ин риштаи варзиши олимпӣ мароқ зоҳир карданд. Мо дар Ҷумҳурии Қазоқистон, шаҳри Актав қарор доштем. Мусобиқа дар сатҳи баланд гузашт. Дар он ҷо 5 даста буд. Дастаи мо бисёр маҳорати баландро нишон дод. Ҳама ҷойҳои хубро ишғол кардем. Мо миннатдории худро ба ҳукумати Тоҷикистон мерасонем, ки моро ба ҳамин ҷо сафарбар карданд. Мо варзишгаронро дастгирӣ карданд. Оянда кӯшиш мекунем, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда, парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. Маврид ба зикр аст, ки гимнастикаи бадеӣ 5 сол инҷониб дар вилояти Суғд фаъолият дорад ва сол аз сол сафи дӯстдоронаш афзуда, дастпарварони мураббиҳои пуртаҷриба Нигора Қурбонова ва Мижгона Маҳмадҷалолзода дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналхалқӣ ба дастовардҳои назаррас ноил шуда истодаанд. Ба гимнастикаи бадеӣ 4 сол машғул ҳастам. Ба ман ин намуди варзиш хеле писанд омад ва ман дар хеле бисёр мусобиқаҳои байналхалқӣ иштирок намуда, ки яке аз онҳо дар Қазоқистон дар шаҳри Актау гузашта буд, ки ман дар он ҷо мобайни дар 5 давлат ҷои сеюмро ишғол намудам. Дар он ҷо давлатҳои Израил, Россия, Армения, Тоҷикистон ва Қазоқистон буданд ва ман мехоҳам боз дар оянда дар ҳамин хел мусобиқаҳо иштирок карда, парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. Тамошобинони азиз, акнун ба рӯйдодҳои варзишии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон таваҷҷӯҳ мекунем, ки ҳафтаи сипаришуда баргузор гардиданд. Аз мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини юнону румӣ миёни наврасону ҷавонон барои дарёфти хотири устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон Аҳмад Юсупов, ки дар шаҳри Кӯлоб доир гардид, гузоришамонро оғоз мебахшем. Дар маҷмӯаи варзишии хадамоти алоқаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб бо иштироки беш аз 100 нафар варзишгари навраси то 13 ва ҷавонони то 23 сола мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини юнону румӣ ба хотири дарёфти ҷоми мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Аҳмад Юсупов баргузор гардид. Зимни оғози мусобиқа масъулини Федератсияи гӯштини тарзи озод ва юнону румӣ ва дигар иштирокдорон таъкид доштанд, ки баргузории чунин тадбирҳои варзишӣ ба хотири дарёфти чеҳраҳои нави ин риштаи варзиш ва қадршиносии мураббиёне, ки дар рушду нумӯи навъҳои гуногуни варзиш саҳмгузоранд, пайваста ташкилу роҳандозӣ карда мешавад. Худи Аҳмад Юсупов беш аз 40 сол мешавад, ки дар ин риштаи варзиш садҳо шогирдонро тарбия ва ба камол расонида, борҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва берун аз кишвар шарафи варзиши мамлакатро ҳимоя намуда, то ба ҳол дар ин масир фаъолияти хешро идома дода истодааст. Иттилоъ дода шуд, ки мусобиқаи мазкур давоми 2 рӯз идома карда, дар навбати аввал варзишгарони наврас майдондориҳоро шурӯъ намуданд. Ҳамин тариқ варзишгарони навраси то 13 сола ба сабқатҳо ҳусни оғоз бахшида, барои дарёфти роҳхат ба марҳилаҳои баъдӣ майдондорӣ карданд. Дар мусобиқаи имрӯза варзишгарони навраси то 13 сола дар вазнҳои 26 килограмм то 60 килограмм ва ҷамъи 60 килограмм баромад намуда, барои дарёфти унвони қаҳрамонӣ талош варзиданд. Чуноне иттилоъ дарёфтем, дар мусобиқа дастпарварони Аҳмадҷон Юсупов низ аз муассисаи давлатии мактаби махсуси намудаи гӯштини вилояти Хатлон ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимов нисбат ба дигар ҳарифон майдондориҳои ҷолибу диданӣ нишон дода ва гирифтани мақомҳои ифтихорӣ даст ёфтанд. Мусобиқа варзишгарони то синни 13 сола байни наврасон ва то синни 23 сола байни ҷавонон қариб 100 варзишгар зиёдтар дар ин мусобиқа иштирок кардааст. Рӯзи аввал мусобиқа байни варзишгарони то 13 сола мегзарад ва фардо пагоҳи мусобиқа байни ҷавонон то 23 сола мегзарад. Юсуф Аҳмед яке аз кормандони шоистаи варзиш ҳастад, аз мураббиёне ҳастанд, ки бисёр хизмат дар варзиши минтақаи Кӯлоб кардааст, бисёр варзишгарои фаъол ва номдор тарбия карда. Яке аз онҳо Камаров Зайниддин ҳастад, Сангов Нодир ҳастад, ки то ҳол баромад мекунад, қаҳрамони Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Сабқатҳои имрӯза ҳам нишон дод, ки воқеан ҳам намуди гӯштини юнону румӣ дар мамлакат ҳамчун варзиши олимпӣ миёни варзишгарони наврас рушд карда, дар марҳилаи нави инкишоф аст ва аз миёни ин наврасон чеҳраҳои наву муваффақ ҳам метавон оянда дарёфт кард, ки шарафи варзиши мамлакатро дар арсаи ҷаҳонӣ арзанда муаррифӣ намоянд. Мураббиён низ дар навбати худ кӯшиш ба харҷ дода истоданд, ки дастпарваронашонро арзанда тарбия ва ба камол расонида, барои баланд бардоштани ливои давлатӣ дар мусобиқаҳои берун аз кишвар омода созанд. Ҳафтаи сипаришуда беш аз 100 нафар варзишгарони то 22 сола миёни писарон ва духтарон давоми 4 рӯз дар шаҳри Кӯлоб барои дарёфти унвони қаҳрамонӣ ва роҳхати бозиҳои осиёӣ ба ҳам талош варзиданд. Мусобиқаи тенниси рӯи миз миёни дастаҳои Суғд, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 1, Хатлон 1, Душанбе ва Хатлон 2 бисёр ҳам ҷолибу диданӣ сурат гирифта, ғолибон бо медалу ифтихорномаҳои кумита мушарраф гардонида шуданд. Ёдрас мешавем, ки дастаҳои ғолиб байни писарон ва духтарон дар рӯзҳои баъдӣ ҳамзамон дар сабқатҳои омехта ва инфиродӣ ширкат варзида, барои ба даст овардани нишону ифтихорномаҳо талош варзиданд. Чунин мусобиқа дар шаҳри Кӯлоб байни наврасону ҷавонон ҳамасола роҳандозӣ гардида, масъулин мақсад доранд, ки ба ин васила дигар наврасону ҷавононро ба ин риштаи варзиш ҷалб намоянд. Иттилоъ дода шуд, ки ғолиби бозиҳо дар ҷанбасти мусобиқа бо нишону ифтихорномаҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон тӯҳфаҳои таъсиснамудаи бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Кӯлоб сарфароз ва қадршиносӣ карда мешаванд. Бинандагони азиз, ташаккур ба шумо, ки то ин лаҳзаҳо моро ҳамроҳӣ кардед. Барномаи иттилоотии ҳафтаи варзишро инҷо ба поён мебарем. Барномаҳои дигари телевизиони варзиш идома доранд. Хайр, то боздид.